Салому алейкум раҳматуллоҳ. На бародаро. Якай чӣ ном дорӣ? Усмонали, ҳа? Ном фамилията бугӯ. Усмонали зан ҳама иҷода мекунад. Ишқай. Акай бобоҷон 88-та. Красавчик, инҷа ҳиҷома кардесан. Алҳамдулиллоҳ. Инҷа омадага, ба қариб омадага. Ин қаша метавонам. Мешинасен амира? Ака худат ки? Аҷам стан дага амира. Хайра намедонам. Ӯ карад ки панда гуфта чӣ гуфта? Шоди тайлум. Тайлум. Чанговари аждаҳо. Ба онҷа пурсидем. Дар ҳамун комментариҳо нависондаем ки и аҷамсана ҷин зада боша иҷо рафта пеш қори. Ака аҷамсан худ чӣ мегӯ ака қори? Не, мо барои хиҷама омадем, барои мақсад. Хуба иснат. Фитобочка? О, фитобочка, хиҷама, массаж. Барои ҳамин чӣ омадем. Аки мардум мо бисёр вақт масалан чӣ хела баъд пеш қори омад гуфта баъд обязательно ҷин зада мешава охир. Хай мо просто пеши қори мақсад барои суҳбат кардан мумкин омада бошем. Бале. Хай бардар. Аҳамият надиҳем, мардум чӣ мегӯяд. Шавале. Бо чӣ гуфтани бардар? Дар инҷа чӣ кор одам машғул ака? Дар инҷа ин ҳами шодира камкамак дастгирӣ кардесем. Иншоалло ин ҳамида ягон о чемпионш бояд кунем иншоалло. Чемпионш кунем? О. Киҷода бояд бизанӣ ака? Бой ҷуда фарқ надорад, кадоми тайёр шак як мезанем. Ки мезанам гу? Тренер. Тренер ки ака? Тренерам. А? Фардин. Тренер ҳам я? Ака худ тренерам будай бо? Мошалло, бо ҳам қори ҳам ҳастӣ, ҳам тренер ҳам ҳастӣ бо? Мо дастмон бисёр кор меояд. Ҳоҷи весагонка омад инҷа? Ҳоҷа да весагонка омад. Вазм табочка рамонага. Весагонка мешава. Ин зура и барои ира ба мардакои зандор медонам барои чи охи. Я бо биабдро. О, фоидаша. И хуба, бисёр нағза барои саломатӣ. Биен ҳамҷа да хиҷама кунем, массаж кунем, табочка. Иншоалло ки барои саломатитон хуба. Ҳамин одамизод мошин мошина шофёр як сол да бор хадавоиш мекуна, як бор нигоҳш мекуна. Ҳамин ҳам як хадавой мешавад да бигем. Маслиҳатон алиш кунем? О, маслиҳатон алиш кунем, хадавой кунем, мотор кунем. Иншоалло ки хуба барои организм. Машалло. Ака бобоҷон худ чӣ хеле? Дар хизмати халқ, ҳа? Машалло. Ака Усмон там красавчик ака. Чӣ кор кардӣ? Дезинфекция кардӣ бо? Клей кистем. Клей киса, клей. Клей. Чӣ хеле ака дард ёфтаси ё наёфтаси ака? Не, ака, ҳама 100%. Ҳама 100%? Чӣ мегӯй биям бачаҳо? Бале, бародаронро мо ҳамаша мекунем ки ҷабият. Аҷои худ ака? Ман худам аз шаҳри Истра.